орзуи ман чи аст? ман мехоҳам ки ҳамин дастгирие шавад ки ман таро ҳастам, ҳамин коллектсияи моделҳои ман ҳамчун як аз тарафи Тоҷикистон гуфта ҳамчун тароҳи шахси маъюбият дошта, баъд моделҳои ман 50% духтаракони маъюб ҳастанд, 50% духтаракони бемаъюбият. ман мехоҳам ки аз ҳамин ҷумҳурӣ ба дигар ҷумҳуриҳо сафар карда ҳамин номи давлати Тоҷикистонро бардорем. онҳо маъюбои мо ҳамаш бози кӯшиш доранд дар ҳамин донишгоҳ хонда истоданд, хатм карда истоданд ва онҳо ба як умеде ки баъд аз хатми донишгоҳ мо бояд ба корхонаи моро бояд ба кор гиранд. орзу дорам ки ҳам мехоҳам ки вай бошем, соҳи саломат бошем, солим бошем.